ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба барномаи иттилоотии имрӯз аз шабакаи Осиёи Марказӣ. Бо шумо дар студия ман Малвина Манзарова ҳастам ва ҳоло мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати муҳимтарин ахбори рӯз. мубориза зидди бемории сӯхтанӣ ё сибирская язва дар вилояти Суғд. бонкҳои Тоҷикистон қарздиҳиро бо доллар маҳдуд карданд. дар ноҳияи Турсунзода қотили муаллимҳо 30 сол ҳукми зиндон гирифт. ширкати Тоҷик Эйр имсол зоиринро ба ҳаҷ намебарад. Амонатбонк зидди хоҷагии деҳқонӣ. духтари Кӯчарӯб зеботарин духтар шуморида шуд. сӯхтанӣ ё сиёзахм бо забони русӣ сибирская язва як нав бемории хатарноки сироятӣ аст, ки аз ҷонварони маризи хонагӣ ё ваҳшӣ ба инсон мегузарад. дар сурати сироятёбии инсон ба ин беморӣ дар фурсати кӯтоҳ дар бадани инсон захмҳое пайдо мешаванд, ки бо узви дохилии бадан асар мекунанд. табибони маркази вогиршиносии вилояти Суғд хабар доданд, ки дар пайи гирифтор шудани як сокин ба бемории сӯхтанӣ ва бистарӣ шудани чандин каси дигар бо нишонаҳои ин беморӣ барномаеро ҷиҳати огоҳ намудани аҳолӣ рӯи даст гирифтаанд. ин барнома бо ҳадафи ҷилавгирӣ аз тавсияи ин бемории ҳалокшуда дар миёни аҳолӣ пайдо шудааст. ба гуфтаи табибон бемории сӯхтанӣ ниҳоят хавфнок маҳсуб ёфта аслан аз истеъмоли гӯшт ё тамос бо гови бемор ба одамон ва сипас бо роҳи нафас инсон ба инсон мегузарад. дар сурати зуд муроҷиат накардан ба табибон инсон ё ҳайвон ба ин беморӣ гирифтор шуда метавонад ба ҳалокат бирасад. маркази вогиршиносии вилояти Суғд изҳор менамояд, ки нишонаҳои сӯхтанӣ дар сокинони ҷамоати Овчи, Қалача ва ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафурови шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Масчо ошкор шудааст. ҳоло барои пешгирии ин бемории хавфнок табибон кӯшиш карда истоданд то андозаи садирои ин беморӣ шаванд. бо кадом сабаб ин беморӣ дар Тоҷикистон рӯ ба афзоиш овардааст ва роҳҳои пешгирии ин бемории ҳалокаткунанда чист? дар ин бора мусоҳибаи мо бо пизишки маъруф Абдулло Давлатов. اساسی از بین بردن همین بیماری یعنی همین سیبیرسکیا язва این امکانی سرتاسری بود، امکانی حیوانات سرتاسری و تحت نظارت نگاه داشتن یعنی کنترل کردن ساحه چاره‌داری بود. خب همین دو چیز که در هر یک کشور در هر یک منطقه این دو چیز از بین رفت این بیماری باز پیدا میشد، باز خروج میکند، باز آدما رو از بین میبرد. یعنی برای پیشگیری اون باز همون چیزا را باید برقرار کرد. سرتاسری امکانی از بیماری سیبیرسکیا язва را باید احیا کرد. البته این بیماری از چاروا میگذرد، از حیوانات میگذرد، چی از سرگین است، چی از پیشاب است، چی از عرقش، حتی از آب دهنش، از شیر، از هر چی میگذرد، اما فقط از چاروا. خوب این که دیگر که شد این که همون یک بچیله است، بچیله که به خون وارد شد دیگر هم میگذرد. бонкҳо ва ташкилотҳои хурди қарзӣ дар Тоҷикистон аз додани қарз бо доллари амрикоӣ қатъ ва ё маҳдуд карданд, ки бархе аз шаҳрвандон норозигиашонро дар ин бора баён карданд. мушкилии қарзӣ бо асъори хориҷӣ дар ҳоле ба миён омадааст, ки бархе аз бонкҳои дигар ба мисли Агроинвестбонк, яке аз бузургтарин бонки Тоҷикистон, комилан аз қарздиҳӣ ба муштариён даст кашидааст. масъулини ин бонк ба хабарнигорон гуфтанд, ки ҳоло маълум нест қарздиҳӣ кай аз сар гирифта мешавад. аз сӯи дигар ба гуфти иқтисоддонҳо дар як соли охир бинобар шиддат боло рафтани қурби доллари амрикоӣ дар баробари сомонӣ бисёри шаҳрвандон ки аз бонкҳо бо асъори хориҷӣ қарз гирифта буданд азодаи баргардондани қарзҳо набаромаданд. қурби доллар дар Тоҷикистон дар як соли охир ба таври бесобиқа боло рафт. агар соли пеш қурби $1 наздики 5 сомонӣ буд, ҳоло расман 6 сомону 52 дирам, вале ғайрирасмӣ то 6 сомону 70 дирам фурӯхта мешавад. طبق اطلاع بانک ملی در نیم سال آخر حجم قرض‌های پرداخت‌شده در تاجیکستان به 1 میلیارد و 612 میلیون سومانی رسیده است که از آن حدود 30% با پول ملی و 70% دیگرش با قرض‌های اسعار خارجی است. اسعار خارجی که حالا دیگر مسئولین بانک‌ها و تشکیلات‌های قرضی دادن آن را به مشتریان محدود کردند.
додгоҳи олии тоҷикистон омӯзгори тарбияи ҷисмонии мактаби рақами 7 ноҳияи турсунзода Юлдош Айматов, алочаи маориф ва устоди варзидаи кишваро ки моҳи июн мудири мактаб Дилором Нишоноваро дар утоқи корияш бо зарбаи 10 кор ва баъдан муовини раиси мудирро ба қатл расон ба 30 соли зиндонӣ маҳкум карданд. Дафтари матбуоти додгоҳи олии тоҷикистон санаи 19 август хабар дод ки ҳукм рӯзи 17 август аз рӯи моддаи 110 куштори кодекси ҷиноии тоҷикистон содир шуд. дафтари матбуоти додгоҳи олӣ мегӯяд, азбаски омӯзгор ба таври ваҳшиёна ва берамона ду ҳамкори худро куштааст, пушаймониву тавбаи омӯзгорро ба инобат нагирифта ва барояш ҷазои баландтаринро муносиб диданд. додситони ноҳияи Турсунзода дар нисбати Юлдош Айматов омӯзгори тарбияи ҷисмонӣ бо моддаи 104 яъне куштор парванда боз намуда буд. тавре шоҳидон мегӯянд куштори ду муаллим аз тарафи ҳамкори онҳо устоди тарбияи ҷисмонӣ дар заминаи баҳси пулӣ сурат гирифтааст ва куштори муовини мудири мактаб дар пеши чашми кӯдакон сурат гирифт. бинандагони азиз, ҳоло ба таваҷҷӯҳи шумо бархе аз дигар хабарҳои ҷолиби минтақаро бо таври кӯтоҳ пешкаш менамоем. ҳамсари Гулмуродзода Аминҷон, журналист ва муҳаррири бахши русии сомонаи Фараж, Ситора Саторова бо ирсоли як номаи кушод аз президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон хостори расидагӣ ба қазияи шавҳараш кардааст. ӯ ҳамчунин дар номааш ёдрас намудааст, ки шавҳараш ягона таъминкунандаи хонавода аст ва онҳо ниёз ба сарпарастии ӯ доранд. Рэй Курзвел, мудири фаннии Google, бузургтарин ширкати ҷустуҷӯии интернетии дунё ки дар илми футуризм яъне ояндагирӣ низ таҳқиқоти зиёде дорад, ахиран як силсилаи пешбиниҳои солбасолашро нашр кардааст, ки дар он бо суоле ҷаҳон дар нимаи аввали асри 21 ба чӣ пешрафтҳо даст хоҳад ёфт. дар ҷавоб гуфт, махсусан Тоҷикистон дар асри 21 имконияти зиёди пешрафт дорад, ба шарте ки се монеаи асосӣ яъне бесаводӣ, бекорӣ ва фасодиро аз байн барад. додгоҳи вилояти Тошкан 9 нафарро боздошт кардааст, ки гуфта мешавад дар доду гирифтҳои молӣ бо духтари калони президенти Ӯзбекистон Гулнора Каримова ҳамдаст буданд. ин ҳамон парвандае мебошад, ки дар заминаи ришвахӯрӣ ба миқдори доллар боз шуданд. хабаргузории амрикоии Bloomberg менависад, ки аз мушкилот бо поинравии қурби рубли русӣ ва юани чинӣ аз ҳама бештар собиқ давлатҳои Иттиҳоди шӯравӣ ва Осиё осеб дида метавонанд. дар ҳоле ки соли гузашта Озарбойҷон ва Гурҷистон қурбҳои мубодилавии худро танзим кардаанд, кишварҳои дигар аз ҷумла Арманистон, Тоҷикистон, Молдова, Муғулистон ва Нигерия дар гурӯҳи хавф боқӣ мондаанд. чунин мешуморанд коршиносони нашрия. Мунаввар Муллочаев, сухангӯи ширкати Тоҷикаи рӯзи 20 август ба хабарнигорон дар бораи имсол зоирини тоҷикро ба зиёрати хонаи худо навурдан суханронӣ карда иброз дошт, ки ҳарчанд ҳавопаймои Тоҷикаир наметавонад ба хатсайри номбурда парвоз кунад, зеро бо интиқоли мусофирони дигар дар масирҳои дигар машғул аст, аммо маслиҳат шуд, ки ҳоҷиёнро ба Арабистони Саудӣ ҳавопаймои Somon Air интиқол диҳад. ҷаноби Муллочаев таъкид кард, онҳо ният доранд парки ҳавопаймои худро навъ кунанду дар оянда дар сафарбаркунии зоирини тоҷик ба хонаи худо дубора сам гузоранд. тибқи иттилои масъулини Кумитаи дин, имсол 50% зоирини тоҷикро ба Арабистони Саудӣ, ширкати хусусии Somon Air Тоҷикистон ва 50% дигарро ширкати Saudi Flying интиқол хоҳад дод. бо иттилои Кумитаи дин, нархи сафари ҳаҷи имсола барои зоирини тоҷик 22960 сомониву 98 дирам муқаррар шуда, қарор аст аввалин парвозҳои оҷиён ба Арабистони Саудӣ аз Тоҷикистон 29 августи соли равон сурат бигирад. додгоҳи олии иқтисодии Тоҷикистон бо баррасии шикояти яке аз бонкҳои бузурги давлатӣ алайҳи 164 хоҷагии деҳқонии ноҳияи Вахш оғоз кард, ки ба гуфти бонк миллионҳо сомонии гирифташударо барнагардонидаанд. аммо намояндагони хоҷагии деҳқонӣ иддаҳо доранд, ки собиқ саҳомони хоҷагӣ ин маблағро ба манфиати худ истифода бурдаанд ва барои қарзи бонкҳоро ба дӯши заминҳои иҷоравӣ гузоштаанд. Давронбек Таваров, яке аз намояндагони хоҷагии деҳқонии ноҳияи Вахш, рӯзи чоршанбеи 19 август ба хабарнигорон изҳор дошт, ки гап сари 3 миллион сомонӣ меравад, ки соли 2008-2009 собиқ роҳбари ҷамъиятии саҳомии шакли кушодаи дӯстӣ Мирзоалӣ Муродов гӯё ба ҳадафи парвариши пахта аз Амонатбонк қарз гирифтааст. ҳол он ки ба гуфтаи Давронбек Таваров онҳо ба маблағи шахсии худ ба истеҳсоли пахта ва коркарди он машғул буданд ва аз ин пул як тин ҳам надиданд.
суратгире аз Румыния бо номи Микойл Норок ки бо таҷҳизоти аксгирии худ рӯи ҷаҳон гашта акси зеботарин духтарҳоро ҷамъ меоварад ва онҳоро дар як лоиҳа бо номи харитаи зебоӣ ворид менамояд, ки дар ин лоиҳа акси даҳҳо бонувони зебо аз кишварҳои мухталифи ҷаҳонро ёфтаанд. аз Тоҷикистон акси духтари бо номи Мунира Мирзоева низ дар он ҷо шудааст, ки бо номи зеботарин духтари кӯчаруби Душанбе номгузорӣ шудааст. дар асл духтари тоҷик кӯчаҳои Душанберо гулкорӣ мекунад. лоиҳаи харитаи зебоӣ аз лоиҳаи интернетиест, ки онро Микойл Норок роҳандозӣ намудааст. ин акси Мунира, ки дар саҳифаи фейсбукии Микойл Норок бо зернавишти кӯчаруби зебои Душанбе нашр шудааст, дар чанд соати аввал ҳазорҳо лайк овардааст. азбаски либос ё камзули кории роҳрӯб ва гулпарварон дар Душанбе якранг аст, аз ин рӯ суратгир ӯро кӯчарӯ пиндоштааст. аммо худи Мунираи 19-сола, ки дар бахши кабудизоркунии ноҳияи Шоҳмансури пойтахт кор мекунад, аз ситоиши зебоиаш дар шабакаҳои иҷтимоӣ аслан хабар надорад. ӯ ноновари аслии хонаводаи 7 нафарааш аст ва тамоми рӯзаш бо ороиши гулгашту хиёбонҳои Душанбе сипарӣ мешавад. Мунира афзуд, ки фарзанди бузурги хонадон аст ва 4 бародари дигар дорад. шароити бади молии хонавода ӯро гулпарвар намудааст. ин буд чанд хабари муҳим дар барномаи иттилоотии имрӯз аз шабакаи Осиёи Марказӣ. дар интиҳо бароятон сеҳатмандиву рӯзгори шодро таманно дорем. то бахшҳои навбатӣ дар амони худо бошед.